бозиҳои даври ҳашагниҳои ҷоми Тоҷикистон баргузор гардиданд. Дар ин марҳилаи мусобиқа дастаҳои Лигаи Якум ва Лигаи Олӣ барои дарёфти рохати даври навбатии мусобиқа талош карданд. ҳамин тариқ 8 дастаи Лигаи Олӣ Хатлон, Клуби марказии варзиш Артиш, Равшан, Эсхата, Хуҷанд, Файсканд, Истаравшан ва Истиқлол муборизаро барои ба даст овардани ҷоми Тоҷикистон 2021 дар марҳилаи чоракниҳоӣ идома медиҳанд. бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе ба марҳилаи чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон 2021 роҳ ёфт. Дар доираи рақобатҳои даври ҳаштагниҳои тими Истиқлол бо ҳисоби 2-1 дастаи Душанберо мағлуб кард. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардид. қисми аввали бозӣ бидуни гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 61-уми қисми дуюми нерӯсанҷӣ бозингари Истиқлол Ваҳдат Ҳанонов бо як зарбаи қавии худ аз масофаи дур тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва ҳисоб кушода шуд. бо гузораи 8 дақиқа шогирдони Виталий Левченко голи дуюми худро заданд. Зоир Ҷурабоев аз партофти сарвони даста Алишер Ҷалилов истифода намуда ҳисобро 2-0 намуд. дар дақиқаи 82 футболбозони Душанбе пас аз як аксулҳуҷум голи ягонаи худро заданд. муаллифи гол Фарҳод Қосимов гардид. бо ҳамин тартиб Истиқлол ба марҳилаи чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфт. тими Душанбе бошад аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуд. дар доираи рақобатҳои марҳилаи ҳаштагниҳои ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи Нефтияники ноҳияи Рӯдакӣ рақобати дастаҳои футболи Куктош ва Истаравшан сурат гирифт. дар ин вохӯрӣ мухлисон шоҳиди задани як гол шуданд ки он ҳам аз ҷониби меҳмонон ба самар расонида шуд. дар дақиқаи 25-уми рақобат футболбози дастаи Истаравшан Саид Мухтор Азимов аз вазъияти мусоиди гулзанӣ истифода карда тӯбро ба дарвозаи Куктош ворид намуд ва ин зарбаи ҳадафрас ғалабаи Истаравшаниҳоро дар муқобили соҳибони майдон таъмин кард. ҳаминак дастаи Истаравшан баъд аз ғалаба бар тими футболи Куктош ба марҳилаи навбатии ҷоми Тоҷикистон баромад. дар доираи бозиҳои якҳаштниҳои ҷоми Тоҷикистон тими Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дастаи Саройкамари ноҳияи 5-ро дар майдони худ қабул намуда бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. дар дақиқаи 3-уми вохӯрӣ бозингари рақами 9 дастаи Эсхата Боҳирҷон Сангинбоев ҳисобро кушод. футболбози рақами 7 дастаи Эсхата Акобир Тураев дар дақиқаи 8-уми вохӯрӣ тӯби дуюми дастаашро ба дарвозаи меҳмонон зад. дар қисми аввали вохӯрӣ футболбозони дастаи Эсхата хеле маҳорати хуб нишон доданд ва дар дақиқаи 25-уми дидор ба онҳо задани боз як тӯби дигар муяссар шуд. тӯби сеюмро бозингари рақами 10 дастаи Эсхата Амирҷон Раҳимов ба ҳадаф расонид. дар қисми дуюми бозӣ ба футболбозони ҳарду даста тағйир додани ҳисоб дигар муяссар нашуд ва вохӯрӣ бо пирӯзии футболбозони дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ба анҷом расиду онҳо ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфтанд. хотиррасон менамоем ки дар даври якҳаштниҳоии мусобиқаи мазкур дастаи Истаравшан низ тими Куктошро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва дар даври якчорниҳоӣ ин ду дастаи вилояти Суғд яъне Эсхатаю Истаравшан рӯи майдони сабқат меоянд. вохӯрии дастаҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов дар даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор гардид. пеш аз оғози вохӯрӣ ба мураббии беҳтарини кишвар дар моҳи сипаришуда Рустам Хоҷаев ҷоизаи Федератсияи футболи Тоҷикистон тақдим карда шуд. дар дақиқаи 4-уми дидор бозингари рақами 44 дастаи Хуҷанд Парвиз Боқиев ҳисобро кушод. дар дақиқаи 35-уми вохӯрӣ ба бозингари рақами 12 дастаи Хуҷанд Эҳсон Бобоев задани тӯби дуюм ба дарвозаи Пахтакор муяссар шуд. дар дақиқаи 53-уми дидор голи сеюмро ба дарвозаи меҳмонон бозингари рақами 7 дастаи Хуҷанд Артём Сердюк зад. дар дақиқаҳои 59 ва 62-уми вохӯрӣ бошад бозингари рақами 18 дастаи Хуҷанд Далер Ёдгоров ду тӯби дигар вориди дарвозаи Пахтакор кард ва беҳтарин бозингари вохӯрӣ дониста шуд. бозингари рақами 11 дастаи Хуҷанд Ҷумабой Каримов дар дақиқаи 88-уми вохӯрӣ як ҳолати хуби голзаниро муҳайё кард ва бозингари рақами 88 Нозим Бобоҷонов партофти ӯро моҳирона истифода бурда тӯби шашуми дастаашро вориди дарвозаи дастаи Пахтакор намуд. дар даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон тими Хуҷанд бо дастаи Хатлон вохӯрӣ доир менамояд.
дидори дастаҳои ҳулбуг ва равшан дар минтақаи клуби вилояти хатлон новобаста аз он ки дастаҳо дар кадом мусобиқот майдондорӣ мекунанд ҳамеша тезутунд ва ҷолибу диданӣ баргузор мешавад. Ин навбат дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеб бо дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар доираи баргузории даври якачниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо ҳам вохӯрданд. Пеш аз оғози бозӣ аз ҷониби намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон ба сармураббии дастаи ҳулбуг Қаноат Латипов ҳамчун беҳтарин мураббии Лигаи якум дар моҳи июл сертификат ва маблағи пулӣ тақдим карда шуд. Дар дидори имрӯза бошад дастаи соҳибони майдон аз дақиқаҳои аввали бозӣ бартариро ба даст гирифта чанд маротиба ба ҳуҷум гузаштанд, аммо дастаи равшан дар хатти ҳимоя хуб бозигузорӣ намуда имкон намедод ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. Ниҳоят дар дақиқаи 20-уми бозӣ нимҳимоятгари нав ба даста даватшудаи ҳулбуг Зиёуддин Фузайлов тавонист ки аз масофаи дур бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби бозиро кушода дастаи худро ба пеш барорад. Зимнан баъди ин гол дастаи равшан бештар дар хатти ҳуҷум қарор гирифт ва имкони чанд маротиба рахна кардани дарвозаи рақибро созмон дод. Ниҳоят дар дақиқаи 37-уми бозӣ баъди партофти сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов аз тарафи рости майдон ҳамлавари дастаи равшан Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ки ба тозагӣ ба дастаи равшан пайваст шудааст голи нахустини худро дар ҳайати нави дастаи худ анҷом дод. қисмати дуюми бозӣ бошад пурра бо бартарии дастаи равшан идома меёфт ва ниҳоят дар дақиқаи 67-уми бозӣ баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов голи дуюми дастаашро дар ин бозӣ ба самар расонида бо ҳисоби 2-1 дастаи равшан ба пеш баромад. ҳамагӣ баъди як дақиқа ҳамлавари африкотабори дастаи равшан Кингсли Осей аксулҳуҷуми дастаи равшанро ба суди дастаи худ истифода карда аз масофаи дур бо як зарбаи ҳадафрас голи сеюми равшанро дар ин бозӣ ба нишон расонид. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расида чун анъана дар охири бозӣ беҳтарин бозигари даста аз ҷониби масъулин муайян карда шуд. дар бозии имрӯза бошад ҳимоятгар ва ҳамзамон сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов беҳтарин бозигар дониста шуда бо ҷоизаи махсус сарфароз гардонида шуд. имрӯз хеле бозӣ хуб гузашт. баъди як моҳе ки танаффус будем мо бар тайёрӣ дидем бо ҳамин ҳулбуги Восеб бозии кубока мо хеле тайёрӣ хуб дидем, хеле бозии хуб нишон додем ки мо ғалаба амоқа интизор дем ки мо якум бозӣ мо баъди ҳамои истироҳат амоқа чӣ доштем ки мо бояд ғолибият бирем ба орзумо расидем. ин бозӣ барои мо як санҷиши хуб мешавад дар оянда чунки бисёр бозингарони аз 90 зиёдтар фисад бозингарони мо ки бозингарони маҳаллӣ аз ноҳияи Восеб мебошанд барои онҳо як ҳам таҷрибаи хуб ҳам маҳорат мегиранд малакаи худро хубтар мекунанд ва ман боварӣ дорам ки бозие ки мо имрӯз нишон додем бениҳоят бозии хуб буд ва аз худи бозӣ ман розиам гарчанде ки бозӣ мағлуб шуда бошам.